салому алайкум ва раҳматуллоҳ бародаро азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навор имрӯза ҳамин гуночинои фурушиам бародаро, дастгири худро фаромӯш намекунем, дар видео лайк ҳам мемонем, видеоро падилитса мекунем. бародарои ду гуночини фурушия ию суратҳои якни моҳ пешакиян мега соҳиби ҳамаи гуночинои маҳаллагӣ нестанд. Ин гуночино пародашу вапше дигаи бародаро, нархошро рости гап напарсидам. гуфтумш гуфт ки маслиҳат қатъияй занг бизанам, бо маслиҳат мекунем. касоне ки харидорӣ ба рақамҳои болои экран буда занг занед. ина ду гуночинанд, беҳтарин гуночиноанд мега и сорчу вапше дигаҳай. занг занед, муомила мешава, мақсад нархша худаш гап мезана. худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз. ҳатман видеои моро падилитса кунед.